ассалому алайкум, дӯстони азиз. Апа ва хоҳаракҳои ширини ман, модарони бениҳоят меҳрубон, ҳама каса хуш омадем ба канали мо. Умедворам ки сеҳату саломат ҳастен ва ирӯза видеои худмона боша сар мекунем ай тарзи тайёр кардани пирашкиҳои айзвола тайёр мекунем ва бисмиллоҳ гуфта кори худмона сар мекунем. Зволамона гирифтум, духтаро, ба муддати 20 дақиқа дам додум. Зволаро ҳар видеомда нишон додестам чӣ хел звола мегирам. Об, намак, тамом, ягон қошуқ рӯған меандозем. Зволамона сахтакак мегирем. Баъд чӣ хеле ки дидем тунук кардем, буридем. Дар инҷа боша начинка тайёр мекунем, картошка, камтар пюре мекунем. Маска андохтагию маскаш об шидагия натофтестай. Камтар маска андохтагӣ будам, намак кардам. Баъд приправаҳо андохтум. Дар инҷа боша зелен дорем, кабутиҳо, гашнич андохтагиумам. Шуморо ҳар чӣ ки мехоҳен метавонен ки бидозен, пудина ё ки укроп, гашнич. Ман хаяр хонаи учаҷонам гашнич овардагӣ будам, деҳқонӣ ҳамроҳ андохтум, бисёр андохтум. Беҳад бамаззаак шидагӣ буд. Хушрӯ хӯрдем. Як пирашкии сер витаминак. Ана дар инҷа боша зволаҳои тунук кардагимона инам хел начинкаша монда, хушрӯвак печондум. Баъд дар рӯған сурх кардиму гирифтум. Начинкашам хай гуфтум духтаро чӣ андохтагӣ. Тарзи звола гирифтан дар каналам беҳад бисёрай. Агар ки боша нафарое ки нафаҳмида бошен, даромадаи канал бубинен. Не ки боварӣ дорам ки зволаи пирашкиро ҳама гирифта метавонад. Ранги зволаи самбусаро чӣ хеле ки мегирем ҳамон хела, ира қабатоша рӯған намекунем. Ҳамун чӣ хеле ки звола мегирем дар самбуса, анам хел звола мегирем. Гуфтум чӣ андохтум дар даруни звола. Ягон қошуқ рӯған, як пиёла буд, намедонам. Агар як пиёла об бигирен, як дона звола мешавад. Ай ман 3 дона буд, 3 пиёла гирифтум. Барои ман бисёр кардам. Тақсим кардам ҳамсоякомда. Барои ҳамин савоб шава гуфта. Барои ҳамон ман бисёртар гирифтум. Ина дар инҷа бинед. Ман инҷа ҳам хай хамир доштум, ҳам пирашкӣ доштум. Инам хел хай хушрӯвак ҳамаша печондума. Дар рӯған андохта сурх карда гирифтан мегирем. дӯстони беҳтарини ман, дар инҷа мехоҳам шуморо қадди апаҷон мо шинос кунам. Апаҷони мо ширкати Атомида кор мекунанд. Ба қуллаҳои баланди ширкати Атомӣ рафта расидагиянд ва мехоҳанд ки шумодаям кора ётиянд. Бепул шумода як телефон дар кор мешавад, як ватсап дар кор мешавад, тамом. Баъд 200 сомон дар кор мешавад ки дар муддати 6 моҳ шумо метавонед ки харид кунед. 6 моҳ метавонед ки ждат кунед, тамошо кунед, нигоҳ кунед. Агар шумода маъқул шид маҳсулотош, кор кардан дар ширкати Атомӣ маъқул шид, баъд метавонед ки шумо ана ҳамон 200 сомона расход карда ягон чиз барои худтона бихаред. Дар рӯи экран мебинед шумо чӣ хел маҳсулото дорад ширкати Атомӣ. Ширкати Атомӣ аз рӯи ҳамин маҳсулотҳои беҳтаринаш бигем ки ҳамаи ҷода овозаш ҳаст, ҳама медонад. Огаҳӣ дорен. Дар инҷа нигоҳ кунед, дар Қирғизистон кушода шудагиай. Анам хел хурсандӣ кадеси имрӯз пагоҳ дар худмон кушода мешавад. Анам хел хурсандиҳо ай пешай духтаро насиб бошад. Ба наздикӣ анам хел хурсандиҳо дар Тоҷикистони худмонам мешавад. Кадоме ки регистратсия шудагӣ неста, то кушода шудани ширкати Атомӣ метавонед регистратсия шавен. Ана ҳамин апаҷони мо шумо муроҷиат кунед. Апаҷони мо шумода нозук карда корро мефаҳмонанд. Маҳсулот лозим бошад, маҳсулот шумода дастрас мекунанд ва тарзи регистратсия кардан, тарзи маҳсулот заказ кардан ҳамаша шумо бепул меомӯзонанд. Чизе ки шумо мехоҳед ай кабинети худтон заказ мекунед. Маҷбурӣ нестед. Агар хоҳед мекунед, нахоҳед намекунед. Баъд агар шумо
ҳамун харида ки карден ҳамун балода шумо ҷамъ мешава, ойлик мешава. Агар 2 нафар дигара кор додават карден, бонусҳои ваёнда шумо мегзарад, шуморо бозам ойликотон зиёдтар мешавад. Барои ҳамин дар паҷони мо нависен кора нағзтар, нозуктар ба шумо меомӯзам, барое ки ё аллакай омӯхтагиан медонам. духтаро номеро дар рӯи экран нависен ҳатман. Айноми канали ма салом расонда фаромӯш накунед. дар инҷа боша хачи хеле ки дидестен пирашкиёра жарид кардестем. фикр мекунем ки ягон мушкилӣ надора ва ҳама занҳои мо метавонанд ин корора карда. ман тайёр кардам, баҳри шумо навор кардам, то ин ки камеам боша шуморо хурсанд карда битонам. Ина дар инҷа нигаҳ кунед чӣ хел сирхаки шурӯъ карда гирифтум. Як рез ина пухтагӣ, дигариш дар каструл. Ина дар инҷа боша ина қадар пухтам. боз дар тарелкаҳо мегирам. И пухтагиёмна гармогарм тақсим мекунам. Ба дасти Руқияҷон чӣ мекунам? Роӣ мекунам. Бо айсу жарид кардестам. Агар ҳамаша мепухтам ба тақсим мекардам, хай хунук мешид. Барои ҳамин гармогарм пухтагиёра роӣ кардан гирифтум. Айсу бо пухтан гирифтам. Нигаҳ кунед чӣ қадр хушрӯ омад пирашкиёи мо. духтаро ма чаем пирашки дрожжавоя, хамираш дрожжавой мекунем ку. Чаем ай ура ма ин намуди пирашкиро дӯст медорам. Дар комментария нависен ку шумо тарафдори кадом пирашки ҳастен. нағз мебинам, дрожжавояшам нағз мебинаму и сабукай духтаро, беҳад сабукай, ҳам ба маззаакай. Гирдош хрустяшкай ҳам як буаки хушрӯ дорад. баъд и косаи авқуда хай ай чӣ овардан, ай хонаи ҳамсоя овардан. ака хай и расму оини тоҷикии худмон ку. ҳар бегаҳ ё мо ягон чироӣ мекунем, ё во ягон чироӣ мекунад. мебинӣ ки ӯ падези дигари ягон чи овардан. инам хеле расми хуби тоҷиконро гум макун мегӯян ку, инам хеле шид. изада духтаро вай Руқияҷона қатъи ҳамун якта акаш кати чӣ омадем? боғи устод Садриддин Айнӣ омадем. ҳамхел бо барои шумо ҳар ҷо акша видео кардам. гуфтам шояд ки дар ғарибӣ бошен ё ки дар Тоҷикистон дар ноҳияи дурдастен, шароити омадан нест. барои ҳамин навор кардам, то ин ки шуморо нишон дода бошам ай боғи устод Садриддин Айнӣ. инам хеле гулҳои зебо дорад, як обшараҳои зебо дорад, манзараи зебо. фурсат кардаен ҳатман биёен. ҳамин боға ма беҳад дӯст медорам. бовар кунед ина боғи устод Хайём ҳаст. ҳам хеле аку одамо таъриф мекунанд дар омаданаш. пӯлакияи ваям инҷаям пӯлакияи сари ҳар як одам дусумия. ана чӣ таъриф мекунанд, не ки мада маъқул нестай. иҷа беҳад калонай ва чӣ қадр оромай духтаро. кадоме мехоҳад ором куна асабоша. анам инҷа мебиёя савзаора бинед аҳли оила қатъи биёен. беҳад барои як пикник кардан беҳад хубай. ҳам калонай, ҳам оромай, ҳам салқинай. хе чӣ нестай, гарм нестай. дарахташ ки бисёрай. иҷа ҳавош аз бин намешава. ҳам хемада маъқулай ҳаминҷа. бениҳоят калонай. ма тавсия метиҳам анами парка. чем дига паркора. и беҳад нағзай. ҳам барои кӯдако качелӣ дора, ҳар намуд карусело дора. метавонем ки кӯдако ҳамунҷа мисол бозӣ кунанд. батӯ дора. баъд бисёр чизое ки бепул дора. кӯдакои майдачада ҳастае ко бозӣ карда меистанд, хутон мешинен. мада маъқулай ҳаминҷа. ҳам боду ҳавош маъқулай, ҳам шароиташ. ма бисёр мебиём инҷа. ҳар бор ҳамин фарзандо парк буданд, хай калоном худшон мераванд. намедонам во куҷо мераванд. қатъи ҳамсинфҳо мераванд, қатъи ҷуроҳо мераванд. худшон мераванд. баъд ҳамин Руқияҷона бисёртар ҳаминҷа мебиёрам. качелии страшне надорад. якумш. баъд ҷое ки бояд бошинӣ мешинӣ. инам хел
оромиро нигаҳ кунед духтаро. баъд кат дора, каравот мегӯем ку, анам хали дора. Чӣ оилавӣ метавонен ки бирен бишинен, ҳамхи савзай бо пешашда овшарай. Мегӯм ку тавсия метиҳам тона ҷойи беҳтаринай. Азбаски калонай, оромай. Инам хел качелякҳои хушрӯ дора. Хай кӯдакҳоро бошинондум дар качелиҳо. Худмам хай ҷавониҳома ба ёд оварда якта качелишда шиштум. Хай чӣ хеле бо одам мехоҳад як давраҳои ёширо ба ёд биёрӣ, кӯдакиро ба ёд биёрӣ. Ҳам хел хай. Як рӯзи хубу хушу хурсандона фарзандон кати гузарондем. Бо барои шумо камтар навор кардам. Шояд гуфтум ягон нафаре боша, ки тамошо бикунаву хурсанд шава. Кадомида ки маъқул неста, просто тамошо намекунем, тамом. Гапи беҳуда дар кор нест. Баъд духтаро кӯшиш мекунам, ки дар видеоҳом дигар ай бораи комментҳои ганда гап назанам. Пеши худам ҳамин мақсада мондум. Духтаро ба телеграм канал дорум. Дар он подписатсия кунен. Дар телеграмам я дастгирӣ кунен. Дар уҷа кӯшиш мекунам, ки ҳаррӯза пухтупазора, рецептоша партом, суратҳоро ҳар замон метавонам суратҳоро партом. Дар телеграм канал суҳбат мекунем. Дар группаи чати духтароро кушодагиам. Мехоҳам, ки дар ҳамуҷа дӯстимонро наздиктар кунем. Барое ки шуморо бениҳоят дӯст медорам. Омӯхта шудагиам. Мехоҳам, ки тариқи голос ҳамроҳи шумо ҳамсуҳбат шавам. ҳаррӯза дар алоқа бошем байни якдигар. Ссилкаи телеграмам мемонам дар якум комментария. Дар он подписатсия кунен. Суҳбат мекунем духтаро. Ҳам рецептома дар уҷа мепартом. Баъд духтаракое ки мегӯянд, ки мо телеграм надорем, агар хоҳиш дошта бошед, як группа мекушом, группаи ватсап мекушом. Агар хоҳиш дошта бошед, дар ватсап группа якҷоя мешавем. Айнав як группаи нав мекушом. Дар уҷа суҳбат мекунем. Кадоме ки телеграм канал надора. Кадоме телеграм канал дора, дар телеграм канал суҳбат мекунем. Дар видеои гузашта ман рӯжнӣ карда будам. Дар уҷа чанд нафар нависиянд, ки апаҷон номеротонро монем, мехоҳем қад шумо ҳамсуҳбат шем. Номерома мемонам дар таи ҳамин комментария. Кадоме ки дар группаи ватсап дохил шудан мехоҳад, нависа, дар группа дабавит мекунам. Дар ҳамуҷа ҳама якҷоя суҳбат мекунем. Хайр дӯстон, то видеои оянда.